Радно чихели, брайшка, гайсакоима, саргала, тинҷик чихели абача. Салому дуруди бепоён ба кулли мардуми тоҷикзабону форисзабон. имрӯз гуфтам бо шумо як мавзӯи каме муҳим аст барои ман ки ба шумо муҳим аст каме ҳамсӯҳбат шавам оиди хабарҳои охире ки дар тоҷикистон ҳаст дар сайфҳои иҷтимоии тоҷикистон гӯем каме оиди як гурӯҳ ҷавононе ки номошона душанбинскии подростки мегӯянд омада рақс бозӣ кардагӣ ҳастанд дар сайфҳои иҷтимоӣ навор гирифта ва оиди дигар блогерон хулоса блогеронам ба фикри ман вайҳон нестанд аммо хуб блогерон мегӯям шуна ба фикри ман аввалаш ки блогер он нафар аст ки як фоидааш мерасад ба мардум ба ҷомеа ана як ду рӯз се рӯз пеш аст ки дар як гурӯҳи мо дар телеграм-канал як бародарон моро хоҳиш карданд ки бародар оиди ҳамин ҷавононе ки дар шаҳри душанбе ҳастанд ки ба русӣ мада навистанд ба забони русӣ ки анҳо ба ҷавоб де ки ин гуна корҳоя накунанд яъне рақс накунанд яъне инами гуна мусиқиҳои монда рақс накунанду мӯҳошона ранг накунанду ва ғайра ана гуфтанд ки як шармандагӣ миллат аст як пасзанӣ миллат аст и ягон фарҳанги мо ба нест ва хулоса инам хеле як хоҳиш кардам ва ман гуфтам хуб ман кордор намешавам чунки онҳо ба забони русӣ буромада ҳарф мезананд бо ман як чандта видеошона дидам дар гурӯҳ партофтанд дар видеоҳошон ба забони русӣ мегӯянд ки мо шону шарафи тоҷиконро дар сайфҳои иҷтимоӣ дар ҷаҳон як паҳн мекунем бо хушӣ ва зебогӣ ҳамон душанбинские подростки мегӯянд ба забони русӣ ба забони тоҷикӣ не ва мегӯянд ки тоҷикҳо абубандите ҳастанд ана худшона қавқозӣ мегиранд ва дигар чӣ бо забони русӣ гуфтаистанд ки албатта ки хеле ба ман нафурид гӯем мешавад ана нороҳат шудам чунки хуб ягон гапи хабар бошад аввал ки ба забони худат гап зан агар ки тоҷик бошӣ ва чихе русҳо мегӯянд не выноси ссор избы яъне ҳамун ҷанги даштному дигар гапи хабарҳоя аз хона берун набурур аммо шумо ба русӣ гап мезанед тамоми мардуми миллатҳои байни атроф ҳама мефаҳманд ва ман гуфтам ки ман дахлор намешавам чунки онҳо ба забони русӣ ҳарф задастанд ман намехоҳам кати онҳо ба забони русӣ ҳарф занам ва ман гуфтам хуб бед як фикр кунем рақси бозӣ мекунанд шумо ин қадар таъна мекунед шуна ҳақорат мекунед пастшон мезанед чунки ман дар комментариҳои як чандта дигар блогерҳои тоҷикистонӣ гирифтам бо ҳамин мавзӯъ як каме ошкор кардан дар зери комментариҳош бисёри комментариҳо хондам бовар кунед бисёриш гапҳои пастубаландӣ ҳамин ҳақорат мекунанд шуна ҳар гуна гапҳои ноҷой мезананд шуна албатта ки ман ба маъқул нест ин гуна ҳарфҳо ва ман гуфтам хуб ман дахтор намешавам монед чӣ коре ки мекунанд кардан хуб рақс кардиянд хуб як мусиқӣ гӯш кардиянд ба фикри ман ягон ҷои бадӣ надорад ин ҷаҳони имрӯза ҷавонони имрӯза дар тамоми кулли дунё ин гуна мусиқиҳои монда рақсу бозӣ мекунанд хуб мумкин ягон чизҳои бад бошад бар касе аммо бар зарари ман нест бар зарари дигар кас нест фаҳмидед ва ман гуфтам ки хуб майли инҳо ки шумо ин қадар таъна мекунед паст мезанед ҳар гапу чиз мегӯед бед як бор оиди дигар масъала гап занем оиди он блогерони нафароне ки дар ҳақиқатан зарар ба мо мерасонанд зарарашон чи забони модарии моро забони тоҷикиро ба дигар забонҳо омехта карда як фарш карда фаҳмидед як микс карда ба мо пешниҳод мекунанд ва ҷавонони мо наврасони мо ва мардуми калон бузургсолам бошад аз ҳамин блогерон як таълим гӯем мешавад таълим ибрат мегиранд ва мисли ҳамин блогерон гӯем блогерон бурен ҳарф мезананд яъне чӣ бибинед аввалаш ки онҳо худашон яке аз видеонаворҳошон ба мегӯянд ки заҳр гардад шири модар бар касе ку забони модариашро гум кардааст ин ҳамин гуна ҳарфҳоро мезананд пас дар видеонаворҳошу бо кае ки сабр мекунанд ҳарф задан аввалин калимаашон чист раъдноё
брайшку, сағиргала. Мефаҳмед? хуб, радной. Радной калимаи русист. ҳар кас радной шуда намешавад, яъне бародари модарӣ, бародар мешавад. чаро шумо бародар намегӯед? чаро шумо дӯст намегӯед? чаро шумо рафиқон намегӯед? чаро шумо аз забони модарии худ истифода намебаред, аммо забони русҳоро истифода мебаред? Братишка. на ҳар кас радной шида метавонад, на ҳар кас братишка шида метавонад. оё шумо ягонта блогери ё ки ягон руса дидагӣ ҳастед, ки дар саҳифаҳои иҷтимоӣ бо забони тоҷикӣ, яъне калимаҳои тоҷикиро бисёр истифода барад ва як паҳн кунад ҳамин гуна видеонаворҳоя? яъне ки гӯяд, ки дӯстони гиромӣ, здравствуйте, ё ки намедонам, бародарон, здравствуйте. ягон руса дидагӣ ҳастед, ягон русзабона дидагӣ ҳастед, ягон дигар миллатҳои дидагӣ ҳастед? Не. хуб, оиди гайсако. гайс бисёр видеонаворҳо ҳам хеле шидаги гайс, радной гайс. хуб, ман забони шикри худо, забони англисӣ, русӣ, тоҷика каме медонам ва гайс ин яъне ҳамон бачаҳако мешавад. хуб, гайс, радной, сағиргала боз. сағиргала чӣ маъно дорад? яъне сағираҳо. дар шаҳрҳои тоҷикистон як хел ҷоҳо ба ҳамин як 5-10 нафар ҷамъ мешавад ё ки 3 нафар ҷамъ мешавад. дар беруно масалан семечка мехӯранд ё ки ягон истироҳат мекунанд, аморо сағиргала мегӯянд як хело. яъне сағира, яъне ҳамон одаме ки мумкин ки бубахшед бетарбия бошад, яъне тарбияи бепадару бемодар бошад. ин ҳамин гуна сағиргала мегӯянд. ба ман ин гуна ҳарфҳо маъқул нест. барои чӣ? Барое ки ман иззату эҳтиром дорам ба худ, ба дигар мардум. наход ки як кас дигар нафарро сағира гӯяд, яъне бепадар, бемодар. ин як дашном аст, мефаҳмед? ва албатта ки дар миёни бисёри калимаҳои суханҳои яъне ҳамин гуна блогерон бисёр гапу суханҳои бадам мешнавӣ ва бисёри калимаҳои русӣ, тоҷикӣ, англисӣ, дигар забонҳо инам хеле микс карда паҳн мекунанд дар саҳифаҳои иҷтимоӣ. бовар кунед, ин як таҷовуз ба забони мо аст. мо аз қадим бузургони мо мегӯянд, то ҳол мегӯянд, ки заминҳоя бой додем, фарҳанга бой додем, тамоми чизҳоя бой додем, яъне додем. як чиз дар мо забон. имрӯз бошад ҳамин гуна нафарон ба дасти забони худ таҷовуз мекунанд ва фарҳанги моро, забони моро, чизи ҳамин ки як чизи дигар мондагӣ аст, ки ҳамин забони мо ҳаст, ҳаминрам таҷовуз карда нест, нобуд карда истанд. ва бибинед, як ду рӯз пеш як иттилоъоте хондам, ки дар он ҷо мегӯянд, ки дар Тоҷикистон китоби Шоҳномаи Фирдавсиро ба мардум тақсим мекунанд ройгон. ҳамин шуд ман сабаб, ки имрӯз видеонавор карда истам. Ман гуфтам, ки хуб, як фикр кардам, гуфтам, ки имрӯза ҷавонони мо, имрӯза мардуми мо ҳамин китоби Шоҳонаи Фирдавсиро, на танҳо китоби шоҳона майли, ҳамин рӯзномаҳои имрӯзая хонад, оё ягон чӣ мефаҳмад ё ки не? ахборе ки дар телевизион меравад ба забони тоҷикӣ мардум мефаҳмад ё ки не? ман чаро ин саволро додам ба худ? Барое ки боз мегӯям, дар саҳифаҳои иҷтимоӣ бисёри таври ҳарфзанишона мефаҳмӣ, бовар кунед, як бадат мебиёяд одами солим бошад, фаҳмидед? Чунки боз мегӯям, ман надидам ягон русе ки забони худашро ба забони тоҷикӣ микс карда паҳн кунад. дар Русия, ки бар зидди муҳоҷирони тоҷик, дигар миллатон, тоҷик гӯем, бисёри корҳои бад мекунанд, ҳатто намемонанд ба забони модарии худ гап занӣ. ҳатто дар метроҳои Русия хеле зиёд чиз вақт шида буд, як 2-3 сол пеш шида буд, ки як пешниҳод карданд, ки дар метроҳо ба забони тоҷикӣ, узбакӣ, русӣ, қазоқӣ, дигар забонҳо як маълумотнома пешниҳод карда шавад, ки хулоса пешниҳод карданд, ҳама ҷода чоп карданд, қайд карданд, аммо ба мардуми рус маъқул нашуд. Гуфтанд, ки мо
Кишлакистан ҳастем, мо дар Тоҷикистон ҳастем. дафт кунед гуфтан ин забона. мефаҳмед, таҷовуз мекунанд, ҳама коро мекунанд бар зидди мардуми тоҷик ва фарҳанги тоҷик, аммо тоҷикистониҳои мо имрӯза як фахр карда бо забони русӣ ҳарф мезананд ва дар суханҳои худашон забони калимаҳои русия истифода мебаранд. Ин як мисли ҳаст, ки комплекси ночизӣ мегӯянд, ша ба фикрам, агар иштибоҳ кунам мана истиҳол кунед, комплекси ночизӣ яъне ки комплекс неполноценности ба забони русӣ мешавад, эхе гӯям мумкин фаҳмед. Яъне ки агар ки ман аз забони русӣ, аз калимаҳои русӣ истифода барам, яъне ман як машҳур мешавам, як крутой мешавам, ба забони русӣ гӯем, крутой мешавам, шери хона мешавам, фаҳмида, шери майдон мешавам. Агар ки ман ба забони тоҷикӣ адабии худ ҳаракат кунам, ҳарф занам, ин ягон чизе надорад, ягон ҷои крутой нест, ягон ҷои машҳуршавӣ нест, фаҳмидед? Бибинед, ман худам як одами оддӣ ҳастам ва албатта ки дар мактаби ба забони русӣ таҳсил кардаги ҳастам. Пас аз мактаб ба донишгоҳи русӣ рафтаги ҳастам, хатм кардаги ҳастам. Албатта ки забони русиям медонам, аммо бисёр калимаҳои воҷаҳои тоҷика дар ҳақиқат ман мумкин ки на он қадар хуб фаҳмам, аммо ҳаракат мекунам ки фаҳмам ва омӯзам, чунки забони ман, забони модарии ман, забони порсӣ тоҷикӣ яке аз забони беҳтарини дунё аст, забони шоирони беҳтарини ин дунё аст, фаҳмидед? Ва ин ҳайф ҳаст, ки мо ин гуна забона таҷовуз кунем, фаҳмидед? Ва касе ки ин гуна ҳарфҳоя бисёр истифода мебарад дар саҳифаҳои иҷтимоӣ, бовар кунед ман тамошо намекунам, ҳамин кай ки сар мекунанд, радноё, брашко, саргала, бо инам хеле чӣ гӯям, авоза ғафз карда, инам хеле брашко, инам хеле ка мо мефаҳмем ки як чиз аст, чӣ гӯям, як худчона мумкин ки машҳур кардани ба ҳамин гуна роҳҳо, аммо мушкиле нест. оиди инами забонҳо ман гӯш намекунам, тамошо намекунам ин гуна видеонаворо, барое ки ба худ эҳтиром мекунам ва гуфтани ҳастам, ки ин гуна нафарон бовар кунед дар видеонаворошон бисёр тамошо мекунӣ, як гапҳое мезананд, ки як корое мекунанд, ки ягон ҷои на мусалмонӣ, на инсонӣ қобили қабул аст. Аммо ягонтаи дигар, ҳамун видеоблогерҳо бошад, бо дигар нафароне бошад, ман надидам, ки биромада як бор ҳарф зананд, гӯянд, ки ҳой мардум, шумо чаро ин гуна корҳо кардаистед? Аксҳошон намонда. чаро шумо ба забони модарии худ таҷовуз мекунед? Аммо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон дар баромадаш ҳамавақт мегӯяд, аввал таърихтонро мегиранд, фарҳангтонро мегиранд, забонатонро мегиранд, пас шумо нест мешавед. Мефаҳмед? Пас шумо нест мешавед. Имрӯза бошад боз мегӯям. ҳамун раъдноё мегӯянд ку, ҳамун брашко, саргала, брашко, инам хеле гуна гап мезананд ку, инаму душмани мо ҳастанд, душмани забони мо ҳастанд, душмани фарҳанги мо, душмани тоҷикон ҳастанд. мефаҳмед? Он забони моро ба дасти худашон нест нобуд кардааст, ҳамун тоҷикои худ мо. як иззати эҳтиром доред? ин қадар як се вақт оиди афғонистониё ки ҳамин видеонаворҳои зиёд шид дар саҳифаҳои иҷтимоӣ, бибинед, кай ки бо афғонистониё ҳамун тоҷикошон, дигар миллатҳошон ё ки эрониё ҳамсуҳбат мешавем, бовар кунед, забони тоза бисёр кати, забони тозаи форсӣ кати бисёриш гап мезананд. истифода намебаранд аз дигар калимаҳои англисӣ, бритониёӣ, дигар чиз, фаҳмидед, аз русӣ. Метавонанд. Ҳамин эрониё хоб ҳамин мерси мегӯянд, аммо дигар калимаҳошон бисёриш форсӣ аст ва онҳо фикр мекунанд, ки дар Тоҷикистон мо ба забони форсӣ адабӣ хеле хуб гап мезанем. Аммо мо кай ки видеонаворҳоя мебинем, кай ки як тоҷик бо як эронӣ ҳамсуҳбат мешавад, ҳастанд ҳам хеле бачаҳо. бачаҳои тоҷик наметавонанд гап зананд. ҳатто намефаҳманд чӣ гуфтаистанд, фаҳмидед? Ягон ҷои чиз нест. Ман масалан бо эронӣ ҳамсуҳбат мешавам, ягон ҷои душворӣ нест ба ман. Аммо бачаҳое ки ҳамун калимаҳои русӣ кати якчандта видеонавор дидам, ки мара кофта ёфтан намехоҳам. Дидам, и чансма мегӯяд, як видеонавора дидем, чиз мегӯяд, и чипта, аки чипта не, ӯ мегӯяд, ки и билет. И билет чанд сомон, инам хеле як видеонавор дидам, чипта, ӯ гуфтааст, ки инам хеле нарх дорад.
ӯ як лафзи иронӣ кати як лафз кати талаффуз кардааст ака тоҷик гӯё ки ба эронӣ ҳарф задааст, аммо албатта ки як аблағист. Инам хеле гунаҳ корҳо ҳастаст, фаҳмидед? Хуб, ҳамон бачае ки имрӯз ҷавононе ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ҳамон бачаҳое ки душанбески подростки мегӯянд, бибинед онҳо ноболиғ ҳастанд бисёраш ба фикрам. Хуб монед кор кунанд, монед чаро не дар саҳифаҳои иҷтимоӣ оё онҳо кунушона лич када рақс карда истанд. Хуб мошона ранг карданд, пас чӣ? Чӣ зарар расид бар мо? Зарари ҳаваё чиз буд ба мо, ба фарҳанги мо, ба чизи мо? Ман намедонам. Хуб, имрӯза ҷавонон ҳамин ҳастанд, дар саҳифаҳои иҷтимоӣ баромада рақс мекунанд, мусиқӣ мемонанд. Чаро шумо он духтарое ки дар саҳифаҳои иҷтимоӣ мусиқӣ монда, навин бани дил кушода, як мусиқии тоҷикӣ монда худшона як чигом худшон нишон медиҳанд, ҳарф намезанед. Чунки онҳо намин яке чигом онҳо намин роҳҳо кади бисёр лайки бисёр чиз мекунанд, аммо як бача як ягон чизи дигар бачаҳои тоҷик баромаданд рақс карда истанд, ё як позор ҳастанд мегӯянд, ё як мебахшед гей ҳастанд, ё чӣ калимаҳое наменависанд дар комментариҳошон, бовар кунед мехонӣ ҳам чашмот, ҳам гӯшот, ҳам даҳанат, ҳам пишаймонист. Фаҳмидед? Ин нест фарҳанги мо. Фарҳанги мо ин нест. Фарҳанги мо, тамаддуни мо тоҷикон ин нест. Аввал аз худ сар кунед. Ҳамон касе ки ин қадар гай саку, радноё, брайшку. Инам хеле одаморо шумо фоллоу мекунед, инам хеле одаморо шумо поддержка мекунед. Мефаҳмед? Аввал аз худтон сар кунед. Аввал забони модарии худро аз даст надиҳед. Аввал шумо ба ҳамон блогероне ки ин қадар дашномӣ мекунанд дар саҳифаҳои иҷтимоӣ, мебинам бидроед, ҳамин як бор тиктока кушоед, лайв бидроед, бибинед чанд қа одамо ҳастанд. Як бор бибинед чӣ гуна ҳарф мезананд. Як бор ҳамаёро аксҳошона монда, мебахшед насиҳатшон кунед. Ҳамин аст дигар. Бо фикри ақидаи ман аст, мумкин ки фикри ақидаи шумо дигар бошад. Ягон мушкиле нест, панҷ панҷа як нест. Мо ҳар гуна одам ҳастем, аммо мо бисёр мавзӯе дорем ки бовар кунед, албатта ки ман мехоҳам оиди ё ҳарф задан, аммо ин аст ки как ки мо видеонавор мекунем, албатта ки ҳамон касе ба касе надорад коре, ҳамон дӯст аст ки дар хеш аст, дар пай шикасти хеш, аммо худмо мебием бо худморо ҳамин теғзанӣ мекунему дар пишти сармо. Фаҳмидед? Ин гуна корҳо набояд шавад. Хуб, монед рақс кунанд, монед мусиқӣ монанд. Мумкин ки як роҳи зиндагишона аз ҳамин сабабҳо ёванд. Дар Қирғизистон, Қазоқистон, дар Русия, дар тамоми давлатҳои дунё ҷавонон ин ҳамин роҳҳо кати як пул кор мекунанд, як зиндагишона мебинанд. Мебинед? Мефаҳмед? Аммо бовар кунед, агар ки тиктоку, ютубу, инстаграм забони тоҷика мефаҳмид, ҳамин 99% мумкин блогерона блок мекард. Барое ки ҳар якташ мебурояд, бовар кунед ҳамин ҳақорат, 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 дашном, ва ву 200, 300, 400 ҳазор фолловер доранд дар ютуб, дар инстаграм, дар тикток. Якташ як акси дигаша мемонад, мебахшед ғарбит, ивая дизид, ивая ихекат, ухе, инам хеле. Фаҳмидед, як чихе ҳадиси пайғамбар аст, мегӯяд ки агар ки шумо хоҳед ки гӯшти бародаратонро хӯред, дар пишташ гап занед. Фаҳмидед? Боз ҳамон блогерро мебуроянд намояндаи бубахшед фарҳанги миллати мо ҳастанд. Айб аст, бовар кунед. Ман ҳамон блогерое дидам ки ин қадар якдигарро бадахлоқона, бадона ҳарф мезананд дар як маросимҳои таҷлилии фарҳанги тоҷик, мардуми тоҷик баромад карда ҳарф мезананд. Худо мегӯм, вой бар ҳоли мо, мегӯм, вой бар ҳоли мо. Ман тайёрӣ надидам барои ин суханҳо, тайёриам дидан дар кор нест. Як фикри ақидаи худ аст. Хуб, фикри ақидаи худро дар коммент баён кунед. Бо иншоалло ҳамсуҳбат мешавем. Ташаккури зиёд бошед.